корҳои ободонӣ дар гирду атрофи бозори марказии Панҷшанбе чашмрас аст. Бо маблағи 20 000 сомонӣ дар беруни бинои бозор ҷой барои савдои тарбузу харбуз сохта шудааст. Масоҳати ҷудо шуда барои фурӯши ин намуд полезиҳо 100 метри квадратиро ташкил медиҳад. раиси ташкилоти ҷамъияти соҳибкорони бозори марказии Панҷшанбе Абдуғанӣ Почоев зимни суҳбат мақсади аз дохили бозор баровардани маҳсулоти мавсимиро дар таъмири дохили бозор ва ҷойгир намудани маҳсулоти дигар арзёбӣ намуд. иқдом гирифтем ки ҳамин бозори Панҷшанбе оварда истода як навес ташкил кунему аз офтоб нигоҳдорӣ ба борошон нобуд нашаваду деҳқоно ва гирифта мефурӯхтагиҳоям ҳастанд инҷа ба оварда истода борошона ҳавои тоза ба савдо кунанд ва аз он ҷумла гром рафтанашам бардошта рафтанашам осонтар инҷа ба ҳозир як 10-15 нафар омада истода борошона фурӯхта буромда рафта истодаянд. ин борошона тамом мекунанд боз ҷошба гром мебиён. мо маслиҳат кардем ки иқа бори зиёдам набиёрану камтар мошини майдакари оварда истода газел мугӯи мошинаи газелкари оварда фуроварда истода пеши рӯпари фурӯхта истодаянд. пас аз анҷоми мавсими имсолии харбузу тарбуз савдогарони доимӣ ки ба фурӯши намуди маҳсулот сару кор мегиранд боз дар дохили бино ҷойгир карда мешаванд. раиси ташкилоти ҷамъияти соҳибкорони бозори марказии Панҷшанбе гуфт ки фурӯшгоҳи тарбузу харбуза ки дар дохили бозор мавҷуд буд аз таъмири бароварда шуда роҳравҳо ва ҷой барои савдо дар масоҳати 600 метри квадрате сафолакпӯш карда шуданд. маълум гардид ки корҳои таъмирро аз навсозӣ дар бозор танҳо шабона ба роҳ монда шудааст. ин ҷои калон қариб 3 гектарро ташкил мекунад бозори Панҷшанбе гирда атрофаш кади 3000 метри квадрати ташкил мекунад. оҳиста оҳиста ҳамаша таъмир кардан ба зори содем. ҷоҳои ҳамин бенур шудагиш, кӯна шудагиш, фарсуда шудагиш аст, ҳамаша оботи ба зори. намояндагони бозор гуфтанд ки пештахтаҳои расаи қаблии бозор низ ба наздикӣ аз таъмири куллӣ бароварда шуда бо сангҳои ороишӣ зеб дода мешаванд. 800 метри квадрати роҳраву ҷои фурӯшандагони бозори марказии Панҷшанбе сафолакпӯш шуда намояндагони бозор нақша доранд ки 600 метри квадрати дигари расаи фурӯши тарбузу харбуза ва меваҳои хушкро аз таъмир бароварда бо сангҳои ороишӣ зеб диҳанд. мутаассифона маблағи сарф шуда барои таъмир дақиқ карда нашуд. ҳамчунин дар бозор давоми як моҳ расаи хушкмева бо таври замонавӣ таъмир ва дар алҳоидагӣ ҷудо карда шуд. ҳоло дар бозор 5 расаи меваи хушк дар масоҳати 200 метри квадрате мавҷуд аст. кушода шудани маркази фурӯши маҳсулоти ширии баҳор ва ошхонаи кабобча низ аз корҳои ободонии бозор ба ҳисоб меравад. дар ҳудуди бозори марказии Панҷшанбе 1280 нафар бо фаъолияти соҳибкорӣ машғул буда аз инҳо 400-500 нафарашонро фурӯшандагон ташкил медиҳанд. намояндагони бозор мақсад доранд ки бо таъмир шудани фурӯшгоҳи марказӣ ҷойҳои холӣ зиёд гардида ҳамаи фурӯшандагони дар беруни бозор буда ба дохил ҷалб карда мешаванд. гузориши Саид Мухтори Саид Анвар Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.